мақсади асосии ин ҷиноят ба даст овардани фоида аст. Дар ҷаҳон аз рӯи даромаднокӣ сеюм ҷойро савдои одамон ишғол мекунад. Метавонад фирма раводиди барои хондан гӯё ки мефиристонаду, лекин раводиди туристӣ мегирад, гӯё ки ба саёҳат меравад. Ин аллакай фиребгарӣ аст. мо корманд кофта истодаем, донистани забон шарт нест, лекин афсус ки ин духтарро ба амурати муттаҳидаи араб гирифта мебаранд ва дар он ҷо ба истисмори шаҳвонӣ меафтад ин зан. ҳамин хел мешавад ки ин бояд ки ягон умр дар дасти ҳамино кор кунад бепул. афсус ки ҷавонписарҳои моро метавонанд гирифта баранд ба давлатҳое ки дар он ҷо ҷанг ҷой дорад, ба Сурия. салом алейкум дӯстони азиз. Подкасти мо ки ном гирифтааст ин савол аз ҷониби Академияи подкастҳои Три медведя тақдими шумо мегардад. имрӯз бо шумо ман Малика Сафарзода ҳастам. Шивон Малалӣ, гузоришгари вижа оид ба хариду фурӯши одамон, бахусус занон ва кӯдакон, рӯзҳои наздик хулоса ва тавсияҳои худро ба Шӯрои ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид пешниҳод хоҳад кард. Шивон Малалӣ моҳи декабри соли 2021 ба Тоҷикистон омада буд ва дар асоси як сафари якҳафтаинааш ки дар рафти он бо намояндагони мақомотҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ мулоқот кард, хулоса омода намудааст. Дар Тоҷикистон 20 сол пеш протоколи парлумонӣ дар бораи пешгирӣ ва рафъи хариду фурӯши одамон, бахусус занон ва кӯдакон қабул шуда буд. Соли 2004 нахустин ҷаласаи додгоҳӣ оид ба одамрабоӣ ва хариду фурӯши одамон баргузор шуда буд. Аммо тавре гузоришгари вижаи Созмони Милали Муттаҳид таъкид мекунад, Тоҷикистон бояд ба таври оҷил корҳоро дар самти рафъи хариду фурӯши одамон фаъолтар созад. Ба мо қиссаҳои ташвишоварро нақл карданд ки чӣ тавр одамон барои кор ба хориҷа рафтанду ба дасти қочоқчиёни одамон афтода қурбонии меҳнати маҷбурӣ ё истисмори ҷинсӣ гардиданд. Ҳукумат бояд минбаъд дар асоси принсипҳои баробарии гендерӣ ва тавонмандии занон роҳҳои бехатари муҳоҷиратро таҳия кунад, гуфта буд Шивон Малалӣ ҳангоми сафараш дар Душанбе. Аз ин рӯ мо тасмим гирифтем ки бо ҳуқуқшинос Мунирахон Ахмедова ва ҳамоҳангсози лоиҳаҳои Корвони Умед Зульфия Қосимова оид ба фаъолияти созмонҳои ғайриҳукуматӣ суҳбат кунем ва бифаҳмем ки имрӯз занону кӯдакон ва ҳатто мардон бо чӣ хатарҳо дучор меоянд. Хуш омадед ба подкасти мо. раҳматикам, саломат бошед. биёед суҳбатро аз ин оғоз кунем ки савдои одамон чист? Байни мафҳумҳои фурӯши одам ва интиқоли ғайриқонунии муҳоҷирон чӣ фарқиятҳо вуҷуд доранд, то мавзӯи суҳбати мо барои бинанда каме равшантар гардад. қобили қайд аст ки умуман мавзӯи савдои одамон дар шароити имрӯза таҳти диққати ҷиддии ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор дорад ва барои муайян кардани шахс қурбонии савдои одамон ҳаст ё нест, мо бояд ки ба мафҳум бояд ки нигарем якумаш ки ва ин мафҳум дар чунин санади байналмилалӣ ба монанди протокол оид ба пешгирии хариду фурӯши одамон қайд шудааст ва инчунин дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат ба савдои одамон ва расонидани кӯмак ба қурбониёни савдои одамон. Савдои одамон ин бо мақсади истисмор, ҷалбкунӣ, интиқол, супоридан ё пинҳонкунӣ, гирифтани одамон бо роҳи таҳдиди зӯрӣ ё истифодаи ин таҳдид ё дигар шаклҳои маҷбурсозӣ, аз он ҷумла дуздӣ, қаллобӣ, фиреб кардан, суистифодаи мансаб ё ҳолати заифӣ ё бо роҳи ришва додан дар шакли пардохт ё фоида барои гирифтани розигии шахсе ки дигар шахсро назорат мекунад бо мақсади истисмор. яъне ки бо мақсади истисмор ки гуфтем, дар ин ҷо мафҳума агар ки мо ба қисмҳо тақсим кунем ба мо фаҳмо шавад, ба мисол на ин ки ба мо умуман ба ягон шунаванда барои ин ки фаҳмо шавад ки ҳамин дар ягон ҳолат ҷой дорад савдои одамон ё не, мо бояд ба се унсурҳо нигарем, яъне ки ҳаракат, воситаҳо ва мақсад. ҳаракат яъне ки чӣ кор ба анҷом бояд расонида шавад. дар ин ҷо дар назар дошта мешавад ҷалбкунӣ. Одам ҷалб карда мешавад
аз як ҷо ба ҷои дигар мебаранд ё месупоранд ё ба даст мебиёранд одамро восита чӣ тавр ба анҷом расонида мешавад. яъне ки истифодаи зӯрӣ ё ин ки бо суханони фиреб одамро ҷалб мекунанд ба ҳамин ҳолат ё гирифтани розигӣ. асосан ҳамин савдои одамон гӯям агар мақсади асосии ин ҷиноят ба даст овардани фоида аст. шояд ки шунида бошедон дар ҷаҳон аз рӯи даромаднокӣ сеюм ҷойро савдои одамон ишғол мекунад. дар якум дуюм ҷой мегӯянд фурӯши яроқ ва фурӯши маводи мухаддир. яъне ки живой товар мегӯем моли зинда ин одамро инсонро имрӯз афсӯс ки предмети хариду фурӯш аст. ана вақте ки мақсад гуфтем мақсади асосии ҳамин савдои одамон ба даст овардани фоида бо роҳи истисмор. яъне ки истисмор агар ҳолате мешавад ки истисмор ҷой надошта бошад дар ин ҷо мо гуфта наметавонем ки мисол ҷинояти савдои одамон рӯй додааст. ана шумо савол додед ки фарқияти байни хариду фурӯши одамон аз интиқоли ғайриқонунии муҳоҷирон. агар ҳозир ҷинояти савдои одамонро гӯем бо мисол гӯем ба фикрам фаҳмотар мешавад ба шунавандагон. имрӯзҳо бисёри мардони моро ҷалб менамоянд ба кор ба Федератсияи Русия. ҳамхел аст. одамҷалоб мегӯем. одамҷалоб шахсе ки ҳамин одамро ҷалб мекунад бо роҳи фиреб ё ин ки зӯрӣ гуфтема. бо роҳи фиреб ин хел аст. мегӯянд ки биёед вана шумо ба ҷои кор ҳаст дар Федератсияи Русия. вай мегӯяд ки одам ман маблағ надорам ба Федератсияи Русия равам. баъд ино мегӯянд ки ваъда медиҳанд ки маблағро мо аз ҳисоби худамо ташкил мекунем, мо ба ту иҷозатнома ба кор мегирем, мо чипта мехарем, мо туро равон мекунем ба давлати дигар. дар он ҷо ҳама шароитот муҳайё мешавад, ту дар он ҷо кор мекунӣ ва маошатро мегирӣ. ваъда медиҳанд маошҳои калон. ана одамро ҷалб кардме, баъд ин одамро интиқол медиҳад ё бо роҳи хушкӣ ё бо роҳи ҳавоӣ ё бо роҳи баҳрӣ дар баъзе ҳолатҳо. ана вақте ки ба ҳамун ҷои кораш шахсро мебиёранд вай кор мекунад, мебинед ки мисолҳо ҳастанд аз таҷрибаи мо. вақте ки ҳуҷҷатҳои ҳуқуқ муайянкунандаи шахсиятро аз дасташ кашида мегиранд, шиносномаро, бо ягон баҳонаи оне ки мо бояд ки иҷозатнома ба кор гирем, бо ягон кори дигар. ин ягон чизро пай набурда намефаҳмад ки ба доми фиреб афтидааст, месупорад шиносномаро ва кор мекунад. мебинед ки ҷои корашам номусоид аст. мисол ваъда дода буданд ки шароиташ хуб, хӯрокаш хуб, лекин дар асл ин хел нест. шароити зисту зиндагонишон мисол хобгоҳе ки як хунук аст, ҳатто дар вақти мавсими зимистон гарм карда намешавад, хӯрокое ки тайёр карда мешавад ҳатто гӯшт надорад ва ғайра ва ғайра. агар ки бемор шавад вай ҳатто имконият намедиҳанд ки мисол ягон маблағ диҳанду гӯянд ки мана биё мо ту духтур мебарем, ту худро табобат кун, баъд биё кор кун. яъне ки ҳамин чизҳо ҳамаш нест ва оқибат ҳамин шахс кор мекунад ва маблағошро гирифта наметавонад, маошашро аз дасти корфармо ё амон одамҷалоб, шахсе ки ин одамро ҷалб карда буд ба кор оварда буд ва ба амон роҳбари фирма супорида буд ки мана ин коргаро дар дасти ту кор мекунад. яъне ки вай ҳардуашон аз ҳамин меҳнати ин кормандон фоида мебинанд ва ин шахсро истисмор мекунанд. истисмори ҳаст шаҳвонӣ, истисмори ҳаст меҳнатӣ. ин мисол буд дар бораи истисмори меҳнатӣ. ана вақте ки сухан меравад дар бораи оне ки хариду фурӯши одам чӣ фарқият дорад аз интиқоли ғайриқонунии муҳоҷирон. бинед, интиқоли ғайриқонунии муҳоҷирон. вақте ки муҳоҷирро мо ғайриқонунӣ гӯё ки аз як давлат ба давлати дигар мегузаронем. ҳамин ҳолатҳо ҳастанд ки дар баъзе ҳолатҳо ин интиқоли ғайриқонунӣ оянда ба савдои одамон мегузарад, лекин ҳаст ҳолате ки ҳамин хел боқӣ мемонад. яъне ки агар мо нигарем аз нуқтаи назари оне ки ана ҳаракат одам дар ин ҷо муҳоҷир худаш шахсро меёбаду мегӯяд ки ман ба ту маблағ медиҳам, маблағи муайян, ту манро ғайриқонунӣ ба фалон давлат гузарон. метавонад ҳуҷҷатҳои қалбакӣ тайёр кунанд ба ин муҳоҷир. вақте ки аз сарҳади ҳамин давлат гузаштан ба дигар давлат, маблағи муайянро ин гирифт ку аз дасти муҳоҷир шахсе ки ҳамин одамро гузарон, яъне ки фоида ба даст овард, вай меравад аз паси кори худаш, муҳоҷир аз паси кори худаш. лекин дар ҳолатҳое ки агар ки муҳоҷир дар ин ҷо
пул мумкин диҳад надиҳад, инаш ба мо зарур нест, лекин агар ки рафту ба дасти одамҷалоби дигар афтаду дар он ҷо истисмор карда шавад, ҳо мо гуфта будем ки ҷинояти савдои одамон вақте ки мақсади асосиш истисмори одам, вақте ки аз ҳамон сарҳади як давлат ба давлати дигар гузашту дар ин ҷо ба истисмор дучор шуд, ана ин мегузарад ба ҷинояти савдои одамон. Истисмор одатан муддати дуру дароз кашф меёбад. ана дар он ҳолатҳо, яъне ки интиқоли ғайриқонунии муҳоҷирон метавонад дар баъзе ҳолатҳо ба ҷинояти савдои одамон гузарад. Фарқияташ ҳамин қадар аст. омил ва сабабҳои аслии савдои одамон дар Тоҷикистон ва ҷаҳон кадомҳоянд? Чӣ ба хариду фурӯши одамон мусоидат мекунад? омилҳои асосӣ оне ки одамизод мехоҳад ки зиндагонӣ хуб дошта бошад, маблағи хуберо ба даст орад. вай фикр мекунад ки азбаски дар ин ҷо дар ҷумҳурии мо бекорӣ ҳаст, ё ин ки агар ҷои кор бошад маоши на он қадар баланд дорад, инҳо фикр мекунанд ки дар давлати дигар шароит дигар хелас хубтар аст ва дар он ҷо метавонанд маблағҳои калонеро ба даст оранд. бинобар ҳамин сабаб анамин аз пайи зиндагонии хуб афсонавӣ шахс ба ҳамин таклифи одамҷалобон розӣ шуда мераванд ба давлатҳои дигар. мисол одамҷалобон метавонанд ҳам шахси воқеӣ бошанд, ҳам шахси юридикӣ бошанд. яъне ки шахси воқеӣ ин метавонад рафиқ бошад, ҳамсоя бошад, хешу табор ё ин ки бегона бошад. ва ин одамҷалобон метавонанд дар намуди шахси юридикӣ, ин яъне ки ягон фирма бошад, ё ин ки фирмаи туристӣ бошад, ё фирмае ки бо ҷои кор таъмин мекунад ва ғайра ғайра. ҳастанд ташкилотое ки эълон медиҳанд ки мо ҷавононро бо мақсади омӯзиш ба давлатҳои хориҷа равон мекунем, кадом ҳуҷҷатҳо лозим асту чи аст. ана ин гуна эълонҳоро бисёр мебинем мо. ҳамаи ин эълонҳо диққатҷалбкунанда мебошанд, намихел нест. ана ҷавонон аст ё ин ки духтарбача писарбача фарқ надорад, онҳо хоҳиш доранд ки дар хориҷа таҳсил кунанд ва ба ҳамин фирмаҳо меоянд. вақте ки онҳо ба ҳамин ҷо муроҷиат мекунанд, ана бинед ки ҳар хел роҳҳои фиреб гуфта будем ку метавонад фирма раводиди барои хондан гӯё ки мефиристонаду, лекин раводиди туристӣ мегирад, гӯё ки ба саёҳат меравад. ин аллакай фиребгарӣ аст. аз ҳамин нозукӣ метавонад шахси дигар фаҳмад ки дар ин ҷо ягон фиреб ҳаст. инро ҳатман тафтиш карда дидан дар кор. умуман бояд ки фирма литсензия дошта бошад, ки вай ҳақ дорад ки мисол шаҳрвандони ҷумҳурии моро ба дигар давлат барои ё ин ки таҳсил ё ин ки барои кор фиристонад. мо доимо дар чорабиниҳои иттилоотӣ ҳаминро ба ҷавонон таъкид мекунем ки шумо бояд ки ҳамин масъалаҳоро ҳам ҷиддӣ нигоҳ кунед, ҳам як ба худатон хулоса бароред, тафтиш кунед ҳатман ки то чӣ андоза ҳамин фирма дуруст кор мекунаду шуморо паго фиреб намекунад. яъне ки дар худи давлати хориҷа бояд ки тафтиш кунед ки ҳамин донишкадаҳо ё ин ки корхонаҳо ё шахсони воқеӣ вуҷуд доранд дар ҳақиқат ё вуҷуд надоранд, чӣ хел дар оянда тақдираш ҳал мешавад, дар куҷо зиндагӣ мекунад, чӣ хел таҳсил мекунад ё чӣ хел кор мекунад. баъд хубтар мешуд ки бо қайд кунем ки бештари манамин муҳоҷирон, манамин духтароне ки писарон ё ки ҳамин ҷавонон барои хондан мераванд, барои таҳсил, яъне барои кору фаъолият ба дигар кишварҳо сафар мекунанд, онҳо мисол бештарашон мисол як давлат агар мисол биёрем, қайд карда мумкин аст ки будубоши худро, яъне ки ба танзим даровардани ҳуҷҷатҳои худро фаромӯш мекунанд, ё ин ки ваяш вақти тамдидаш меояду сари вақт тамдид намекунам. ман як чизро илова кардани будам ки ба омилҳое ки барои ба савдои одамон гирифтор шудани одамон гӯё ки сабаб мешаванд, ин сатҳи пасти зиндагонӣ мебошад. шахсони қурбониёни савдои одамон мешаванд ки аз оилаҳое бармеоянд ки дар ин оила зӯроварӣ дар оила ҷой дошт, ё ҳастанд дар таҷрибаи мо занҳое ки аз шавараш ҷудо мешаванд, бо кӯдаконаш бе ҷои зист, бе як маблағ, бе ҷои кор, бе маълумот мемонад, вай маҷбур мешавад ба таклифе ки ба вай пешниҳод мешавад ки биё ба
пухтупаз машғул мешавӣ, бо маҳсулоти қаннодӣ тайёр мекунӣ, гуфта таклиф шуда буд ва ин зан ба хешу табораш розигӣ медиҳад. дар ин ҷо таклиф шуда буд ки мо туро ба Федератсияи Россия ба кор даъват мекунем, лекин афсус ки ин духтарро ба Амурати Муттаҳидаи Араб гирифта мебаранд ва дар он ҷо ба истисмори шаҳвонӣ меафтад ин зан. яъне ки ана ҳамин сабабҳо маҷбур бекорию бесаводию ноилоҷӣ маҷбур мекунад ки ба дигар давлат раваду амон таклифи беҳтарини ҷои кори беҳтарин, зиндагонии беҳтарин, пул кор кард, маблағи калон кор кардан дар муҳлати кам. яъне ки одамҷалобон ваъда медиҳанд ки биё кор кун, ту дар муддати мисол 3 моҳ ягон $5,000 кор мекунӣ ё дар 1 моҳ $1,000 маблағ мегирӣ. албатта ба ин таклифҳо розӣ мешаванду шаҳрвандон афсус ки ба доми ҳамин фиребгарон одамҷалобон меафтанд. киҳо бештар зери хатари ҳамин савдои одамон ҳастанд? оё ягон хусусияти хоси қурбониёни эҳтимолии хариду фурӯши одамон вуҷуд дорад? бештар ба савдои одамон заноне ки аз оилаҳошон ҷудо шудагиянд, занони ҷавон, кӯдакон, наврасон, яъне ки онҳоро бештар мисол аз оилаҳои камбизоате ё ки аз оилаҳои кӯдакони душвортарбия ки онҳоро ба гадоӣ ҷалб мекунанд, ба оврагардӣ машғул мешаванд, онҳо яъне ки ба ҳамин савдои одамон дучор мешаванд. ҳақиқатан гуфтаҳои ҳамкорамро дастгирӣ мекунам. мо гуфта наметавонем ки ба савдои одамон танҳо мардон ё танҳо занон дучор мешаванд. ба ин ҷиноят ҳам мардон, ҳам занон, ҳам кӯдакон дучор мешаванд. яъне ки ҳастанд кӯдаконро чӣ хеле ки ҳамкорам гуфтанд маҷбур мекунанд ки гадоӣ кунанд ва пулро гирифта биёранд ба вай шахсоне ки мисол ҷинояткор ҳастанд. ҳамин тавр фоида ба даст меоранд. мардону ҷавононро мо гуфтем аллакай истисмори шаҳвонӣ, истисмори меҳнатӣ, асорати қарзӣ ҳаст яке аз нишонаҳош. асорати қарзӣ кадом вақте ки ана мисол ба ҳамон муҳоҷири меҳнатӣ ки ман мисол оварда будам аллакай пештар, ба он чипта харида, ба ӯ раводид гирифтан, иҷозатнома ба ҷои кор гирифтан, ҷои зист тайёр кардан, ҳамаи ин маблағ ку раводид гирифтан, ҳамаи маблағҳоро ҷамъ карда баъд вақте ки ба меҳнат шурӯъ кард ин муҳоҷир, ба ӯ мегӯянд ки ана ту бояд ки ба мо маблағҳоро он маблағҳое ки мо ба ту сарф кардем ту бояд ба мо баргардонӣ. мебинад ки ин бечора ягон ин 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ шудааст ки маошашро гирифта наметавонад. ҳамин хел мешавад ки ин бояд ки ҳамин ягон бор дар дасти ҳамино кор кунад бепул. ана ин аст асорати қарзӣ. агар аз муҳоҷирони кории мо дар хориҷа шиносномаҳояшонро мусодира кунанд, инро метавон истисмори ғайриқонунӣ гуфт? агар чунин бошад, онҳо дар чунин ҳолатҳо ба куҷо муроҷиат карда метавонанд? мақсади асосии одамҷалобон яъне ки ҷалб кардани нафарон мебошад ки барои меҳнати маҷбурӣ ва ки ба даст овардани фоидаҳои ғайриқонунӣ ба воситаи онҳо. албатта ҳуҷҷатҳояшонро чӣ хел ки ҳамкорамон ҳамкаси ман қайд кардан Мунирахон, аввалин дараҷа онҳо ба инҳо ваъдаҳои зиёд медиҳанд, онҳоро ҷалб мекунанд, интиқол мекунанд, мебаранд барои ягон кор дар ягон мисол хоҷагидорӣ дар ягон фабрикаву заводҳоми ё ки ягон бригада ташкил мекунанд барои хонасозӣ, биносозӣ, онҳоро ҷалб мекунанд. аввалин дараҷа мегӯянд ки ба мо ҳуҷҷатонро диҳед, ҳуҷҷатон онҳо медиҳанд барои ягон ҳуҷҷатгузорӣ, яъне ки иҷозатномаи корӣ бояд гиранд, ба қайдгирияшонро ба танзим дароранд. баъд бо роҳи фанду фиреб ки ҳуҷҷатҳояшонро аз дасташон мегиранд ва ба ҳеҷ куҷо баромадаам наметавонанд ва муроҷиат карданам наметавонанд дар бисёр ҳолатҳо. агар ки имконияти ҳамин баромадан ё ки ба он кас муроҷиат кардан шавад, онҳо метавонанд ба нозиратҳои минтақавӣ муроҷиат кунанд, метавонанд ба ягон ҳамсоя, агар дар гирду атроф ягон ҳамсоя бошад ки мо ба истисмори мисол шаҳвонӣ, ба истисмори меҳнати маҷбурӣ дучор шудаем, ба мо кӯмак расонед. яъне чӣ хел мегӯянд нуқтаи сосро зер кунану шитобанд то ин ки худро халос гардонанд аз ин одамҷалобон ва метавонанд ба намояндагӣ, агар дар наздикӣ ягон шинос дошта бошанд ё ки ягон одамои вайшон бошанд, метавонанд ба консулгарӣ, ба сафоратхона, ба намояндагиҳо муроҷиат кунанд ё ки ба созмонҳои байналмилалӣ ҳастанд ки кӯмак мерасонанд.
ва ҳастанд бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳастанд ки ба муҳоҷирон кӯмак мерасонанд, диаспораҳо ҳастанд ки кӯмак мерасонанд. ба ҳамаи ҳамонон агар муроҷиат кунанд метавонанд ки зудтар ҳадди ақал иҷозатнома барои баргаштан ба ватан гирану баргардан, ё ин ки дар он ҷо аз ҳамон ҷо истода агар хоҳиши ки ба кору фаъолият карданашон ҳуҷҷатҳояшонро барқарор кунанд. масалан шахс дар чунин ҳолат имконияти аз ҳамун масалан гирем агар дар ягон сохтмон кор карда истодаанд, ба онҳо на телефон на иҷозаи баромадан ягон чиз намедиҳанд, онҳо имконияти баромадан ба ин консулгариву созмонҳои дигар муроҷиат кардан надоранд. ягон ҳамин қоида ё ягон чизҳои аз тарафи ҳамин созмонҳои ҳуқуқӣ ҳаст ки онҳо тавонанд аз ҳамунҷа ба ягон роҳ гурезанд. аз рӯи таҷриба мисол шумо бо чунин одамон кор кардем, масалан ҳамон одамон нақл карданд ки мо ҳамин хел карда аз ҳамунҷа гурехтем, баъдан ба ташкилотҳо муроҷиат кардем ва наҷоят ёфтем. ҳастанд чунин кейсҳо? раҳмат, саволи хуб додед. чунки ҳақиқатан вақте ки мо мегӯем ки ин шахс ба истисмори меҳнатӣ дучор шудааст, вай ҳамчун ғулом кор фармуда шуда истодааст ва озод нест дар ҳаракатҳои худаш. вай наметавонад озодона ҳамун ҷои корашро тарк кунад, чунки маблағ надорад, чунки ҳуҷҷат надорад дар дасташ. лекин ба ҳар ҳол вай метавонад баъзе чораҳоро андешад. мо дар чорабинии иттилоотӣ ба ҷавонон ҳамин чизаро гап мезанем. мо мегӯем ки вақте ки шумо мана мисол бо мақсади кор кардан ба давлати дигар равона шуданӣ ҳастед, ҳуҷҷатҳоро дунусхагӣ кунед, ба ҳар куҷо гузоред. дар ҷомадон гузоред як нусхаашро, дар почта электронӣ гузоред, дар мисол либосвориятон якчанд зиёдтар, мисол агар шиносномаи аслиятонро кашида гиранд, дар шумо нусхааш ҳаст ҳуҷҷата. ақаллан гурехта тавонад ҳам бо ҳамин нусхаи ҳуҷҷаташ метавонад аллакай ба ҳамн ташкилот ягонташ муроҷиат кунад, гӯяд ки ман ҳамин гуна шахс ҳастам. баъд вақте ки аз сарҳади дигар давлат мегузарад, ҳатман бояд ки корти муҳоҷиратро пур кунад, вай рақам дорад, таърихи рӯз дорад. аз ҳамин далелҳо баъд ин одамро дарёфт кардан мумкин мешавад. ғайр аз ин ҳуҷҷатҳоро чанд нусхагӣ кардан, мо тавсия медиҳем ки телефонҳои якчанд ташкилотро бо худ баред, пеша ки фаҳмед ки дар ҳамон давлат чӣ гуна ташкилотҳо ҳастанд. агар шумо ба ягон ҳолати ногувор афтед, метавонед ба куҷо муроҷиат кунед, ҳатман рақамҳои телефона ба худ ёфта гиред, суроғаҳояшро навишта гиред ва бо ҳамин рӯйхат ба ҳамон давлат равед. аз ягон кас телефони мобилӣ ёфта занг задан шавад, онҳо метавонад аз ҳамин рӯйхат истифода барад. ба ҳамун консулгарӣ аст ё ягон ташкилотҳои байналмилалӣ ё ташкилотҳои ҷамъиятӣ ки дар он ҷо бо ҳимояи ҳуқуқи инсон машғул ҳастанд, метавонанд ба ҳамон ҷо муроҷиат кунанд, ё ин ки ба хешу табори худ. вақте ки онҳо ба дигар давлат мераванд, ба хешу таборони худ ҳатман бояд рақами телефону суроғаи ҳамин шахсе ки мисол миёнарав ҳаст, инҳоро киро карда гирифта мебарад ба дигар давлат, ба қадри имкон маълумоти пурраро ба хешу таборон монда раванд, то ин ки онҳо донанд, занг зада тавонанд, пурсида тавонанд, ё ҳамон кадом ташкилот меравад, ҳамон ҷоям бояд ки занг зада пурсида тавонанд, давлатро аниқ бояд донанд. вақте ки гусел мекунанд бо мисол тайёра ё бо ҳавопаймо, худашон бояд гусел кунанд, худашон бинанд ки ҳақиқатан ин ба ин давлат ё он давлат рафта истодааст. ҳолатҳо дар таҷриба буданд ки гуфти шумо баромада натавонистанд аз вай ҷои кор, лекин аз ким куҷо телефони мобилиро дарёфт карда ба хона занг задагӣ ҳастанд. як маротиби дигар ба худи созмони байналмилалии муҳоҷират занг заданд ки ман дар ҳамин ҷою манро ҳамчун ғулом истифода истодаанд, фақат ки суроғашро гуфта натонист. аз ин ҷо корманди созмони байналмилалии муҳоҷират бо корманди намояндагии созмони байналмилалии муҳоҷират дар он давлати Русия буд. дар ҳамин мисол чӣ хел шуд ки ба воситаи гуфтанд ки бо телефони мобилӣ гуфтугӯ карда исто, чанд дақиқаи муайян лозим будааст то ин ки муайян кунанд ҷойгиршавии вай шахсро ва ҳамин тавр халос карда буданд. ҳамин гуна мисол дар таҷриба мо буд. яъне ки ин аз зиракии худи ҳамон муҳоҷир вобаста аст ки чӣ гуна роҳи халосӣ меҷӯяд.
дуруст. Лекин агар сухан дар бораи истисмори шаҳвонӣ равад, мушкил аст гурехтану дар давлати мисол Русия ба мо давлати наздиктар аст, барои он ки мо забони русиро медонем ҳамаи шаҳрвандон, бисёртар, на ҳама, лекин ба ҳар ҳол бисёртари мардуми мо забони русиро медонанд ва бо давлати Русия шинос ҳастанд. наметарсанд ба вай давлат рафта мисол кор кардан, зиндагонӣ кардан. агар сухан дар бораи давлатҳои ғайри Русия равад, мисол Амирати Муттаҳидаи Араб, Турсия, Эрон ва бо дигар давлатҳо, дар он ҷо мушкил аст, чунки қоидаи қонуни вай давлатро шаҳрвандони мо намедонанд, афсуски бояд донанд ё шинос шаванд пеш аз ба он ҷо рафтан. боз вай мешавад ки дар эълон ихел мегӯянд мо корманд кофта истодаем, донистани забон шарт нест, маош баланд аст. ана хел ҷолиби диққат эълонҳо мешавад, ино мегӯянд ҳа лозим набуда забонро донистан, ман рафта кор мекунам. яъне таклифҳо мешаванд ки ё дар тарабхонаҳо бояд рафта кор кунанд, ё ин ки ҳамчун корманди кори хонаводагӣ, ё бо нигоҳубини ё шахси пиронсол ё кӯдак бояд машғул шавад. ана ин гуна таклифҳо ва бояд гӯё ки забонро надонад. нана Зульфия хонам метавонанд аз таҷрибаи худашон охирон вақтҳо мисолҳо буданд ки фирмаи юридикӣ занҳоро бо ҳамин гуна кор гӯё ки таъмин мекунанд. барои Зульфия хон давом дие ҳам хеле ширкатҳо вуҷуд доштанд ки занонро, духтаронро, заноне ки оилаҳояшон ҷудо шудагӣ буданд, онҳоро ҷалб мекарданд бо роҳи фанду фреб ва онҳо шартномаҳои меҳнатӣ пешниҳод карданд ки дар он шартномаҳо фақат дар як забон буд ки ба онҳо номаълум буд ин забон, ва ё ҳамин фақат медиданд ки маблағаш чӣ қадар ҳаст, ҳамон маблағро дида ба имзо мерасонданд ин шартномаҳоро. ҳамин гуна ба онҳо ҳамин ширкатҳо харидори чипта, раводидро ба онҳо тайёр карданд ва онҳоро то ҳамон давлатҳои араб равон карданд ва онҳо дар он ҷо дар хонаҳо омадан гуфтанд ки хай ин кори хонагӣ будааст, чӣ хеле мо дар ин хона кори хона дар он ҷо ҳам хеле кору фаъолият мекунанд. мераванд мебинанд ки дар он ҷо хонаҳои калони боҳашамат, чандҳуҷрагӣ ва шаб рӯз тоза карданд дар кор, машғули мисол аз пушти калон солон кӯдакон нигоҳубин машғул шуданд дар кор. мегуфтанд ки мо 3 соат ҳамагӣ истироҳат мекардем, дигар вақтҳо мо фақат кор мекардем, фаъолият мекардем дар он ҷо, ба ҳамин робучини хона ё ҳамин хоҷагидори ҳамон хона машғул будем, дар такхонаҳо истиқомат мекардем. мегуфтанд хеле азоб кашидем гуфта ва баъд бо ҳамин муроҷиат кардан ба ташкилотҳо, ба намояндагии сафоратхонаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин давлатҳо муроҷиат кардан. мо дар ҳамкорӣ бо сафоратхонаҳо, онҳоро созмонҳои байналмилалӣ, бо вазорати корҳои дохилӣ, ҳамаи онҳоро аз он ҷо баргардондем. ҳамин хариду фурӯши одамон аз Тоҷикистон бештар бо кадом давлатҳо сурат мегирад? агар сухан дар бораи истисмори меҳнатӣ равад, бештар маъмултар ба давлати Русия меравад, Федератсияи Русия. агар сухан дар бораи истисмори шаҳвонӣ равад, бештари мардуми монро одамҷалбон ба давлатҳои Амирати Муттаҳидаи Араб гуфтем, Туркия, Эрон, ҳамин гуна давлатҳо мебаранд. бисёре аз одамон розӣ ҳастанд ки онҳоро аз сарҳади як давлат ба давлати дигар ғайриқонунӣ гузаронанд. оё дар чунин ҳолатҳо, яъне ки дар ҳолате ки онҳо розиянд ва ё кадом шартномаеро имзо кардаанд, онҳо қурбонӣ ҳисобида мешаванд ё на? саволи муҳим аст дар ҳақиқат, чунки мумкин ки шунаванда фикр кунад ки агар шахс худаш ба розигии худаш, махсусан дар ҳолати истисмори шаҳвонӣ, худаш розигӣ дода буд, ба вай гуфтанд ки таклиф омад ки ту ҳамчун фоҳиша рафта кор мекунӣ дар Арабистон, ва худаш розигӣ медиҳад дар ҳақиқат, лекин мераваду дар он ҷо ба истисмори шаҳвонӣ дучор мешавад ва ҳам ба истисмори меҳнатӣ ҳам дучор мешавад. ҳамаи маблағҳояшро кашида мегиранд, ваъда медиҳанд ки ту дар он ҷо маблағи калон ба даст меорӣ, назар ба ин даромаде ки дар давлати худат ба даст меорӣ бо ҳамин корат. вай розигия дод, лекин дар он ҷо рафт, дар вай давлат аз вай шиносномаро кашида мегиранд, вай ба асороти қарзӣ меафтад, ба истисмори шаҳвонӣ дучор мешавад. маблағ надорад, шиноснома надорад, лекин розигӣ дода буд. албатта вай қурбонии савдои одамон ҳисоб ёфта мешавад, чунки вай истисмор шуд.
чунки вай озод нест, вай аллакай розӣ нест дар ҳамон кор кунад. чизе ки ба ӯ дикта мекунад вай ҳамонро бояд иҷро кунад. вай ба ғуломӣ афтидааст. барои ҳамин дар ин ҳолат ҳам қонунгузор мегӯяд ки новобаста аз оне ки ба розигӣ меравад ё берозигӣ меравад ва ба истисмор дучор мешавад, ин шаҳрванд қурбони савдои одамон ҳисоб меёбад. дар Тоҷикистон барои мубориза бо савдои одамон чӣ гуна чораҳо пешбинӣ шудаанд? як қатор чорабиниҳо пешбинӣ шуданд дар самти муқовимат ба савдои одамон. якумаш қонунгузорӣ. худи қонунгузорӣ чӣ хеле ки мо қайд кардем аз соли ҳамон 2004 қонун дар бораи мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон қабул шуда буд. баъд аз он комиссия байни идоравӣ вобаста ба мубориза ба муқобили хариду фурӯши одамон таъсис дода шуд ки дар ин ҳайати комиссия намояндагони қариб тамоми вазорату идораҳо дохил карда шуданд. ғайр аз ин комиссияи махсус ташкил карда шуда буд ба як қатор қонунгузорӣ тағйироту иловаҳо ворид карда шуданд. аз он ҷумла ба кодекси ҷиноятӣ худи моддаи хариду фурӯши одамон дар ҳамин қонун якумин бор мафҳуми хариду фурӯши одамон нишон дода шудагӣ буд. яъне ки аз протоколи байналмилалӣ гирифта шуда дароварда шудагӣ буд. ба кодекси ҷиноятӣ боз хеле зиёд моддаҳо ворид карда шуданд. фурӯши ноболиғон, хариду фурӯши одамон, боз якчанд моддаҳои навам ворид карда шуданд ба кодекси ҷиноятӣ, аз он ҷумла одамрабоӣ ва ғайра ва ғайра. ана боз дар ин ҷо бояд ҳатман қайд кунам ки ғайр аз ин қонунҳо боз барномаи маҷмӯии мубориза ба муқобили савдои одамон қабул шудааст. аввал солҳои 2006-2010, баъдан 2011-2013, 2021 буд. имсол ака боз барномаи нав, яъне ки дар ин барномаҳо аз тарафи давлат як қатор чорабиниҳо пешбинӣ карда шуданд ки кадом вазорату идораҳо, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ба монанди мо, созмонҳои байналмилалӣ кадом чорабиниҳоро бояд ки иҷро кунанд. ғайр аз ин хоҳарҷон, пешгирӣ намудани ҳамин ҳолатҳои савдои одамон бо гузаронида шудани чораҳои пешгирикунанда, яъне гузаронидани чорабиниҳои иттилоотӣ, баъзе дарсҳо дар мактабҳо, дар академияи МВД пешбинӣ шуданд, семинарҳо, тренингҳо, яъне ки дар байни мардум, дар байни кормандони давлатӣ, дар байни ташкилотҳои ҷамъиятӣ ин гуна чорабиниҳо гузаронида мешаванд то ин ки мардум ва намояндагони мақомотҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ донанд ки ҳамин гуна ҷиноят ҷой дорад, ҳамин гуна ҳолат мушкилот ҳаст дар ҷаҳон. бо ин ҳолатҳо мубориза бурдан дар кор. муборизаи мардум чӣ гуна рӯй медиҳад? мубориза бо роҳи предупрежден, значит вооружен мегӯянд. агар ки мо донем ки ҳамин гуна мушкилот ҳаст, ҳамин гуна ҳолатҳо рӯй доданаш мумкин аст бо мо аллакай пешгирӣ карда метавонем ин гуна ҳолатҳоро. ҳамин хел аст. ана боз як дигар агар гӯем ки кадом чорабиниҳо, ин таъқиби ҷиноят, яъне ки ҳатман бояд ки ҷиноят ошкор карда шавад аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ. ҷинояткорро бояд ки ҷазо бинанд ва қурбониёни савдои одамон бошад ҳатман аз кӯмакҳои лозима бархурдор шаванд ба воситаи ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ба воситаи мақомотҳои давлатӣ ва ғайра ва ғайра. хешовандони қурбониён ё худи қурбонӣ чӣ гуна метавонад ба созмонҳои дахлдор муроҷиат кунад барои кӯмак? оё ягон тартиб вуҷуд дорад ё ҳамин танҳо занг мезананд, аз ин ҳолат хабардор мекунанд? дар бештар ҳолатҳо баъзе агар ки ин мисол нафар дар истисмори шаҳвонӣ бошад, агар бештари онҳо ин ҳолатҳоро ошкор намесозанд ва муроҷиат намекунанд. ва ҳастанд ҳолатҳое ки муроҷиат мекунанд ба сохторҳои давлатӣ, яъне ки ба вазоратҳои корҳои дохилӣ, ба раёсати мубориза бар зидди ҷиноятҳои муташаккил, ё ин ки ба нозирони минтақавӣ, ё ин ки онҳо метавонанд ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ муроҷиат кунанд ки дар байни ин ташкилоту субъектҳое ки ба қурбониёни савдои одамон кӯмак мерасонанд, онҳо яъне ки як механизми бозравонӣ доранд ки байни онҳо метавонанд ҳамин қурбониро бозравонӣ кунанд. бештар
қурбонии савдони одамонро ва мо аз дигар ташкилотҳо яъне ки бозравон месозанд ва мо онҳоро қабул мекунем. ба ҳамагон маълум аст ки дар назди ташкилоти ҷамъияти Қурбонии умед як паноҳгоҳ вуҷуд дорад ва дар ин паноҳгоҳ мо метавонем қурбониёнро ҷойгир кунем ва ба ҳамаи кӯмакҳои иҷтимоӣ, яъне масалан ба ҷои хоб таъмин кунем, ба онҳо кӯмакҳои иҷтимоӣ, ҳуқуқӣ, равонӣ ва тиббӣ пешниҳод намоем. боз ҳам дар маркази дар назди ташкилоти ҷамъияти Қурбонии умед марказҳое ҳастанд ки дар оянда метавонанд ба ин қурбониён, яъне ки ба нафароне ки хоҳиши мисол хондан доранд ё ки мехоҳанд ки дар ягон ҷо ягон касбомӯзӣ кунанд ё кору фаъолият кунанд, мо ба онҳо ба касбомӯзӣ фаро мегирем. Дар назди ташкилоти ҷамъияти Қурбонии умед ҳуқуқшиносо ҳастанд ва онҳо тартиби, яъне ки ҳуҷҷатгузориро ба роҳ мемонанд. Агар ариза нависанд, дар кор бошад ариза менависанд. Агар ба кӯмакҳои иҷтимоӣ, равонӣ ва тиббӣ ва дигар кӯмакҳо агар эҳтиёҷ доштагӣ бошанд, ба онҳо ҳамаи онҳоро яъне ки марҳилаҳо аст ки аз 1 то 3 моҳ ё ки аз 3 то 6 моҳ мо онҳоро дар паноҳгоҳ ҷойгир мекунем. онҳо метавонанд аз ин кӯмакҳо истифода баранд. ин ҳамаи кӯмакҳо ройгон аст. Дар паноҳгоҳ ҳам ҷойгир кардан ҳамааш ройгон аст. яъне ки тартиб ҳамин аст ки дар ҳақиқат ба ташкилоти мо агар муроҷиат карданд, як намуди аризаи стандартӣ дорем, ҳамонро имзо мекунанд ки аз ҳамин кӯмакҳои ташкилоти мо барои бархурдор шудан кифоя аст ки розӣ бошад, аризаро имзо кунад. Тамом. метавонед дар бораи шахсоне ки ба одамрабоӣ ва ё савдои одамон дучор омаданд бе ифшои шахсияташон нақл кунед, яъне ки чӣ гуна онҳо ба дасти ҳамин қочоқчиён афтоданд, чӣ гуна аз он ҷо гурехтанд, чӣ гуна шумо ба онҳо кӯмак расондед? мисол ман метавонам орам, ҳамкорам ҳам мисол метавонанд биёранд. вақте ки мо мегӯем ҷинояти савдои одамон ва мо гуфтем ки шахс ба истисмори ҳам шаҳвонӣ ё истисмори меҳнатӣ дучор мешавад, боз як чизро аз хотирам баровардам, қайд намоям ки шахсро инчунин истифода мебаранд, дар ихтилофотҳои ҳарбӣ мегӯянд. ҳамин хел мисол буд дар таҷриба. вақте ки як мард, ҷавонмард ба ташкилоти мо муроҷиат кард бо ариза ки додари манро дарёфт намоед, вай 1 сол зиёд гум шудааст. мо гуфтем ки куҷо гум шудааст додаратон? Баъд вай гуфт ки додари ман дар донишҷои шӯъбаи ғоибона буд дар шаҳри Душанбе ва кадом мардони ношинос мо муаллим гуфта ба Эрон раҳсипор буданд, як мошин тайёр будааст, як чанд дар он ҷо ҷавонмардо буданд дар мошин. азбаски додари ин ҷавонмард мехостааст дар мадрасаи Эрон таҳсил намояд, чунки аллакай мадрасаи шаҳри Душанберо хатм карда будааст ва бисёр хоҳиши зиёд доштааст. вай розӣ шудааст дарҳол. падар ки надошт, ба ҳамин акаш занг мезанад, гуфтанӣ мешавад ки ин мошин саросимаю, ман меравам бо инҳо ба воситаи мошин ба ҳамин Эрон. акаш дар хона набуд, ҳамсараш мебардорад гӯшаки телефонро ва мегӯяд ки акатон нестанд. хай ин кас мегӯянд ки вай маҳаллаша мехел гӯед ки ман рафтанӣ ҳастаму, баъд мепурсанд ки ту шиноснома дорими бо худат? вай мегӯяд ха, шиноснома бо худам. ана ҳамин тариқ мераваду баъди чанд рӯз аз кадом як рақами телефони ношинос занг мезанад ки аз хонангиҳо ба фикрам боз ҳамсари ҳамон акашон мебардоранд. вай мегӯяд ки мо роҳ мо тарафи Афғонистон ба ҳозир оянда оле рафта истодем меравам. ба ҳамин ин акаш мегӯяд мебиёям, чанд маротиб ба ҳамин рақами телефон занг мезанам, куштагӣ ягон кас намебардорад. баъди як 3 моҳ боз ба ҳамин рақам занг мезанад ки як марди ношинос мебардорад. вай мегӯяд ки дар ҷавоб бахшиш бародару, ман додари худатро намешиносам, лекин ман ҳозир дар Афғонистону баъд Эрон меравам. ана ба ҳамин тамом гум шуда меравад. ягон маълумот дигар ба даст оварда наметавонад. ҳамин хел мешавад ки ташкилоти мо бо сафоратхонаи мо дар давлати Эрон мо дар тамос мешавем, шиносномаи ин бародарро мефиристонем, мегӯем ки ба мо мадраса равед, шояд шумо аз ҳамон ҷо дарёфт кунед ин бародарро. афсус ки дарёфт накардем. вақте ки мо мегӯем ҷинояти савдои одамон,
афсус ки ҷавонписарои моро метавонанд гирифта баранд ба давлатҳое ки дар он ҷо ҷанг ҷой дорад, ба Сурия аз ташкилотҳои ҷамъияти моҷи якчанд мисолҳо ҳастанд, махсусан аз ноҳияи Панҷакен оила рафтанд барои коркунӣ, гӯё ки даъват мекунанд ки дар як моҳ шумо $1000 кор мекунед, зану шавҳар ҳатто рафтагӣ ҳастанд, лекин вақте ки ба он ҷо рафтанд, он маблағе ки ба даст меоварданд аз берун аз вай давлат бароварда наметонистанд, ё ин ки кашида мегиранд, роҳи фиреб қатӣ бурдагӣ. Ба ҳамин тавр ино ҳамчун ғулом монданд дар ҳамон ҷо, баргашта натавонистанд, кадомаш ҳатто дар қайди ҳаёт ҳам нест. ҳоҳарҷон, ҳамин хел мисолош ҳам аст. бисёр ҷинояти безе боз ҳастанд, ҳолатҳое ки шахсро ё инсонро истифода мебаранд бо мақсади истифодаи узвҳои бадан. яъне ки имрӯз дар ҷаҳон ин талабот ҳаст барои ёфтани ё шаҳрванде ки ягон узви баданашро медиҳад, ё ки узвҳои бадани шахсе ки мисол вафот кардааст, ё ин ки вафот карданаш дар кор, ё ин ки одами зинда ҳаст ки одамонро медузданд, мебаранд, бо ҳамин мақсад мефурӯшанд. масъалае ҳаст ғайриқонунӣ ба фарзандӣ қабул кардан. ана дар ин ҷо боз мисол мебиёрам аз таҷрибаи худи давлати мо. дар таҷриба ҳамин хел шуд ки аз давлати Арабистон одамҷалоб занг мезанад ба зане ки дар ин ҷо ваям миёна раваст, ба мо аз хонаи кӯдакон рафта духтарчаи ноболиғро ба фарзандӣ қабул куну ба Арабистон фиристон бо мақсади истисмори шаҳвонӣ. ҳамин гуна кардан. духтарчаи ноболиғро аз хонаи кӯдакон ба фарзандӣ қабул кардин зан, 1-2 сол тарбия карду, баъд фиристод дар он ҷо ба дасти вай зани одамҷалоб, ва ин духтарак дар ҳамон ҷо аввал вайро ёд доданд чӣ кор кардан дар кор, баъд истисмор кардан, ба арабҳо месупориданд бо мақсади истисмори шаҳвонӣ. баъд ин ҳолат вақте ки ошкор шуд, ҳарду ин занро парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд ва ҷазо дида буданд. ана ин аз таҷрибаи ташкилот. дар пешгирӣ аз хариду фурӯши одамон кадом унсур муҳим аст ва кадом тадбирҳои пешгирикунанда самараноктаранд? аз ҳамин унсурҳое ки шумо дар таҷрибаатон истифода мекунед. мо як қатор чорабиниҳоро гуфтем дар самти муқоимат ба савдои одамон, ҳам аз он ҷумла қонунгузорӣ ва барномаҳои миллӣ, чорабиниҳои маъракаҳои иттилоотӣ байни мардум, дар дарсҳо, мавзӯъҳо, семинару тренингҳо. ба фикри ман аз ҳама муҳимаш, хеле ки гуфтам, илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ, яъне ки мо агар ҳамаи мардумро фаҳмонему, роҳашро нишон диҳем ки ана ин гуна мушкилот аст дар ҷаҳон ва дар ҷомеаи мо, ва шумо метавонед ба доми ҳамин одамҷалобон афтеду қурбониёни савдои одамон шуда метавонед, аз мактабача сар карда. агар мо ба ҳама ки фаҳмонем инҳо донанд, ба фикри ман ин бисёр вай мешавад, иқдоми хуб мешавад. мо дар таҷрибаамон аз тарафи созмони байналмилалии муҳоҷират як гурӯҳ кормандон, аз он ҷумла ман, ба давлати Булғория рафта будем. таҷрибаи онҳоро дар самти муқоимат ба савдои одамон омӯхта будем. дар ҳамон ҷо ба ман бисёр чиз мақул шуд ки ҳамин мактаббачагон, яъне ки тамоми аҳолишон, мисол меравӣ мепурсӣ ҳамин чӣ ҷинояти савдои одамон, чӣ хел одам афтида метавонад, ҳатто мактаббача гуфта метавонад ба шумо. баъд телефони бовария дошт ки мактаббачаҳо ҳатто медонистанд ки ба ҳамон ҷо занг мезанӣ, ягон кас ту ба ягон таклиф шуд, занг мезанӣ, мепурсӣ. ана ҳамин кор хеле хуб ба роҳ монда шудагӣ буд. агар ки дар мо ҳам ҳамаи мардум аз ҳамин ҷиноят огоҳ шуда бошад, чоравои пешгирикунанда дар ҳамин самт агар гузаронида истодем, лекин на ҳама ҳоло медонад, нокифоя гӯем мешавад. боз бисёртар дар ин самт кор бурдан дар кор аст. шояд ки васоити ахбори оммая ман ҳамин гуна барномаҳо шояд ки ёрдам кунанд. 30 июл дар тамоми ҷаҳон, яъне ки рӯзи байналмилалии муқоимат бо савдои одамон қайд карда шудааст ва мо тӯли чанд сол мешавад ки ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар якҷогahӣ дар тамоми ҷумҳурӣ бахшида ба ҳамин рӯз як иқдом, яъне ки аксия ки ҳама дар ҷойҳои серодам, яъне дар назди марказҳои савдои калон, дар назди фурудгоҳ, дар назди
вокзал, автовокзалҳо, яъне як иқдомро мегузарем ки дар онҷо як худи ба монанди маъракаи иттилоотӣ ба одамон, яъне флайерҳо, варақаҳо тақсимотӣ тақсим мекунем ки чунин проблемаҳо вуҷуд доранд ва ҳамаи одамон нафаронро оиди ин проблема яъне ки хабардор мекунем. яъне ки тамоми мардум ки огаҳ шуд, шояд ки фоизи афтидан ба доми ин гуна фиребкунандагон камтар шавад. ташаккур меҳмонони гиромӣ ки даъвати моро қабул кардед. Бинандагони гиромӣ, ин буд подкасти ин савол аз Академияи Три Медведя.